ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хушомадид мегӯям. даиҷа боша як хоҳарҷони азизи ман мада ай душанбе буровардак як падаркам дода гирифтанӣ набудам. хай чанд вақтай нависта истай ки ана як бор вохӯрем, хай вохӯрда натонистем, леки ҳами чизора да ба дасти падар шурӯъ кардай. ҳазор раҳмати калон хоҳарҷома падаркота гирифтам. даиҷа боша ина як шарфи хушрӯ, як румол, як материал ва як носки. ҳазор раҳмати калон хоҳарҷони азиз барои тӯҳфаҳои зебот. хело хурсанд шидам. даиҷа боша мо меҳмонӣ рафта будем дар хонаи хуштоманам. ай уҷа ҳар чизак мондан, як арӯси нав дорем да уҷа. хонашон рафта будем да уҷа мандам як материал мондан. ина иш ай дасти хонагиҳои хуштоман май. ин ай хонаи арӯсшонай. ирам як хештабори шавҳарам мондан. ина ишам хела материал ҷамъ шид. насиб кардагӣ боша барои рафтанмон чанд курта метизону мебарам. даиҷа боша материалома ҳамара шуштам, афтоб кардам. 5 та ҳар сешона шуштам. насиб боша ози қоқ шава мебарам, дузандаора метиҳам, дугона медузам. ман фақат дар ҳамин кони будам як дузанда дорам, дугонамай ҳавай медузам. хай бо баъди духта буд кардан бо нишонтон метиҳам. те муҳаммадҷон араз бача хатича куҷо шид? хатича манама нини кани нини ина зодрузош тамом шид. ина акӣ ё бозӣ дорам. кани манба биёред туфака хатичахон. хатичахон ина сар шид тамом. ай хатича ба ҷо шуда пушти пуфак ба одаме нест ки худаша ҳай кунад. ай ана ниникиш бо ғалтид, ниникиш ғалтид. даиҷа боша ман қатъи муҳаммадҷон поликлиника омада истам. дӯстони азиз, иҷа поликлиникаи шаҳри кони бодумай. айнамиҷа да маршрутка умумӣ истам. анама травматология рафта истам. ози ай поликлиника буромадам, ина травматология рафта истам. хела ҷоҳои хушрӯ буда, хостам баҳри шумо камтар навор кунам. ози мо травматология рафта истем. 24 апрел да ман поҳом лат хӯрда буд, варам кардагӣ буд. беҳад тарсида будам, раҳ гашта натониста будам як ду рӯз. хай бо варамош нагашт, амхебо омадам Тоҷикистон, ҳолиам нагаштай. барои ҳамин травматология омадам. аиҷа мара рентгенрӯӣ кардан. ози қатъи муҳаммадҷон бо рентген рафта истем. рентген мекунем, баха ҷавобша мегирем, бо пеши врачи травматолог мебиёем. поҳома рентген кардан. дӯстони азиз, хай худора шукр ба хайра, ягон чи нест. ҳамиқа ки гуфт варамаш оста мегарда, поҳот ҳеҷ лат нахӯрдай. ана хай худора шукр поҳом созай. рентгена кардем, роз хона рафтем. даст кани бу кушид, накушид.
جای کاری مادر اومدم. یا مادر خبرگیری ای مگزین. خطیچمو اینا این بیبیشه یاردم داده است. اینا رومالکاش در سرش اینا. همش اومد این رومال بندک شده اینا. رفتیم خطیچه خان. گلو کم کب و این پدرچنی و یه پینتون коробкой. جانور مردم وزی خودم رو یاد А тебе на хотим خطیچه خان خانه میریم می بچه بوکتو تمام شده Gitti o zaman harcanı kelime oldu. Gözüyü görmesin. Şöyle intibatını kesip buket yapıyorsunuz اه اینا جای نمازو را بینیم چه خشرو کتاب قرآن امروز زادروزی بچه جانی ما های شوین جانی من 12 سال شد. اینا رفتیم خطی بچم یک تورتی کلون آوردیم. بگهی بچه ما جوره هاش میبیاید. خطی جوره هاش میشینن تشکیلی میخورن. ولی با خیلی نوار میکنیم دوستانی عزیز. در تای کاندیشنر شیشتیم گرمه. من محمد جون خوب گفتم کو خچه اینجا بیو